Сураи Нос, яъне мардум, дар Мадина нозил шуд, шаш оят аст. بسم الله الرحمن الرحيم. Ба номи Худованди бахшояндаи меҳрубон. قل أعوذ برب الناس. Бигӯ: ба Парвардигори мардум паноҳ мегирам. ملك الناس. Ба подшоҳи мардум. إله الناس. Ба худои мардум. من شر الوسواس الخناس. Аз бадии васвасакунандаи бозпасраванда. الذي يوسوس في صدور الناس. Он ки дар синаҳои мардум васваса меафканад. من الجنة والناس. Аз ҷиниён бошад ё аз мардум.